салому алейкум дӯстон, телефонҳои Samsung Galaxy A35 ва Samsung Galaxy A55. Магазин потоки нав омадагӣ аст. Свети любой намуд свет сиё, фиолетови, сафед, любой намуд свет A35 ҳастай ва A55 ҳам бошад свети фиолетови, сафед ва свети сиё омадагӣ. Барои шумо аввал Samsung A55 се расветка шая бур мекушем ва нархошонани гап мезанем. Пеши нархоша гап задан дар видео лайк намонем, агар подписчик кардаги набошем подписчик мекунем ва видеоро то охир тамошо мекунем. Рафтем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Аввал свети сиёҳша мекушем. Свети сиёҳ Samsung A55 мекушем. Так, дар дарони комплектатсияи телефонҳо бошад фақат кабел мешавад, кабели Type-C ба Type-C. Як бора так ҳамаша нишон медиҳам дар дарони комплектш чӣ дорад. Мана это кабел Type-C ба Type-C дорад ки блокуш отдельно места, агар рӯзои ҷумаи магазин реалфон харидорӣ кунӣ, чихолш чиклош парака дода мешавад. И буд свети тёмносини Samsung Galaxy A55 ки корпусаш оҳанӣ, пушташ шишагӣ ва ин телефон бошад экранаш 120 Гц кор карда, экрани супер AMOLED мешавад телефонора. 50 мегапиксел камера дорад, 32 мегапиксел фронтальная камера. Процессорш бошад Exynos 1480 мешаванд Samsung A55 ки ин буд свети фиолетовиш. Ин светчам бомбай бада, агар кадом светч ки дар кор мешавад, просто скриншот мекунен дар рақами болуи экрандаги равон мекунен ва мо бошем, агар дар чи боша мегирем ба шумо заказ кунан равон мекунен. Агар ки набоша, если что, бо контракт ждат мекунен, айскра рафта ба шумора мебиёрем. Хоб, свети A55 свети сеимаш, яъне свети сафедаш, не сафедай, не кабути кабут. Так, кабути осмони типа сафед метава, мана бинед чӣ хеле. A55. Ва ин Samsung боша A55 памяти 8/128 мешава, 8/256 мешава, бо мешава 12/256 ки нархи 8/128 31990 рубл ва нархи 8/256 33500 рубл, нархи 12/256 боша 37500 рубл. Агар ки 6990 рубл бо 500 рубл дига арзон шудага 36990 рубл. Кадомиш ки дар кор мешава, рақаморо медонен, магазини адресоро медонен. Кадомиш ки агар ки надонен, адреси мо шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый центр Зелёный. Кадомиш ки омада наметонӣ, доставка то ҳаму областта ё ки доставка то ҳаму метрота дар Тоҷикистон бошӣ, то ҳаму дурини районта доставка мекунем. Бохи Сарбаланд Хонаобод бошен. ва микрофон метибетим албатта хеч ясаме бирем ва тамаш то бурая браки ҷошаме бирем. Салому алейкум дӯстон, касосозен хубен ва имрӯз рӯзи ҷумъа стекло чихол бесплатно мешавад. Касоне ки магазин Реафон харидорӣ мекунад, стекло чихолш барои шумо подарка мешавад. Samsung A06 дар магазин Реафон 11990 рубл 64 така, 6/128 A06 4/128 така 13490 рубл. Расветкаи дидесен A06 тёмносини зард ва сафед дорад. 6/128 бошад 14490 рубл ва A16 4/128 19500 рубл. 4/128 тёмносиниша ва 6/128 бошад 20490 рубл, 1000 рубл разница дорад. Пушти ёд корпус матвия пайдаст намемонад. Расветкаи сабз тёмносини ва серий ва 6/128 20490 рубл ишан бошад ами расветкаи сабзаш. Ва Samsung ки ҳозир шумо дар видео карда гузаштем 8/128 31990 рубл. ва саломат хонаобод бошен. гуфта боя борига мегзарем. касоне ки магазини Реафон телефон харидорӣ мекунад, стекло чихол бесплатно бо подарка дорад. дар ҷа хоҳад наушник, хоҳад повербанк, хоҳад массажер, хоҳад соат, шумо да гуфта мегзарем подаркоша дар подаркои зар. телефонои арзон ам аст, 7500 рубл сар мешавад. телефони Poco S61, Redmi A3, DSM нимхали Redmi дар дри коробкошон зарранакои хиша доранд. ва иҷада бошад авиакасса Real Avia. касоне ки билет дар кор бошад, дар ҳамин номерои рӯи экран будагӣ да алоқа мебурад. ин бародар Муҳсин шумо да ҷавоб метам хаса касоне. бале брат, да WhatsApp катсайнеки бачо. ва саломату хонаобод бошен.